ассалому алайкум бародарони гиромӣ. имрӯз дар як мавзӯи бо шумо ҳамсӯҳбат шуданӣ будам ки ин мавзӯъ хеле барои мо дар ин давру замон хеле муҳим аст. Барои хабарҳои нав, барои омӯзиши программаҳои телефонӣ шумо ба канали Умедҷон Аҳмадҷонов обуна шавед. Ташаккури зиёд. мо ҳамроҳии бародарамон дар як риштагӣ будем. Рости гап дар бораи программаҳое рафт ки бояд мо шинос мешудем. Ин ягон ҷои айбаш нест. Ва як дӯст дорем аз хориҷа. Онҳо гуфтанд ки як программа аст ки шумо метавонед шиносо, шумо метавонед ки дӯстои нав ба нав дар наздикиятон биёбед. Ин программа ном дошт Бибу. ва ин программаро мо ҳамроҳ скачат кардем, боркашӣ намудем ва вайфай мо ҳам пайваст шуд. Ин программаро мо ҳамроҳ скачат кардем. Ин буд программа. Ва хулоса чӣ шуд? Вақте ки мо ин программаро скачат кардем, ба мо бармеомад ки корти худро бо ин программа пайваст намоем, штоби мо VIP истифода баранда бошем. Вақте ки мо программаро скачат кардем, корти худро гузоштем, дар он ҷо чунин буд. Ози ман ба шумо нишон медиҳам. Вақте ки ин скачат мешавад, ин отзивҳое ки мондагӣ ҳастанд, ин программа хеле хуб аст, ман хеле хурсандам. Ин ягон асос надорад. Ин ҳамаш дурӯғ аст. Very much better. Ин ҳам дурӯғ аст. Ин программа умуман барои мошенникоам. Мо ин программаро скачат кардем. Я мужчина. Имя. Например, Руслан. хулоса мо ҳама информатсияро дар инҷо пур кардем ва душанбе Кургантюбе поштаро низ гузоштем. Масалан ҳамин. Ва поштаро низ гузоштем. ба мо бармеомад ки барои мисол дӯстони зиёд ёфтан бояд мо корти худро дар инҷо пайваст мекардем. Ва хулоса мо низ кортро пайваст кардем. Пас он чӣ шуд? Пас аз он ки мо кортро пайваст кардем, дар он ҷо нависагӣ буд ки шумо, например, ина мебинем женщина в Кургантюбе. хулоса ин ҳама мардуми рус аст. суратҳоро бинед, ҳама кӯҳна. дар Қурғонтепа ин хел ҷо низ нест, чунки мо бисёр гаштагӣ дар Қурғонтепа. Ин духтар, масалан ин духтар, суратро бинед. Сурат бениҳоят кӯҳна. Онлайн ин автоответчик аст, ба ин бовар накунед. ҳама суратҳое мебинед, ино ҳама фейк. мисол ба умед набошед ки шумо мисол вом мехӯред бо духтаре туда-суда. Ин ҳамаш дурӯғ аст. душанбе нест. ин суратҳо ҳама суратҳое ҳастанд ки фейк ҳастанд. мо барои VIP шудан ана $4 7 рӯз бояд мешуд. Масалан да, мо мисол пайваст шудем. ва дар охир чӣ гуфтаниям? Дар охир ки инҳо бе ягон мамоният ҳама пулҳои картаи маро гирифтанд. аз ин сабаб аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамем ки ба чунин программаҳо бовар накунед. ин ҳама фейк, ин ҳама дурӯғ аст. саломат бошед. боқӣ дар амони худо.